Сила пайваст кардан. Ал-арҳам ҷамъи калимаи раҳим. Раҳим аслан як узви занҳоро раҳим гуфта мешавад, ки мешавад гуфт ба забони тоҷикӣ бачадон ё заҳдон мегӯянд ва раҳим ҳам мегӯянд. Аллоҳи таъоло аз номи худаш ба ин узв ном иштиқоқ кардааст. Аз номи худаш ном гузоштааст. Аллоҳи таъоло яке аз номҳояш Раҳим аст, меҳрубон аст. Ба ҳамин аъзои занҳо ҳамин номро гузоштааст Раҳим ва гуфтааст ки ман васалаки васалтуҳу, касе ки бо ту эй Раҳим алоқаро пайваст кунад, ман бо ӯ алоқаро пайваст мекунам. Кӣ намехоҳад ки Аллоҳи таъоло ҳамроҳаш дар алоқа бошад ва яъне муомилаи Аллоҳи таъоло бо ин банда нек бошад? Кӣ намехоҳад инро? Ман васалтуки, ман васалаки васалтуҳу, касе ки бо ту алоқаро пайваст кунад эй Раҳим, эй бачадон, ман бо ӯ алоқаро пайваст мекунам. Ва ман қатаъаки қатаътуҳу, касе ки бо ту алоқаро канад, ман бо ӯ алоқаро мекунам. Аслан Раҳим яъне чӣ, хеле ки гуфтем бачадон, ин Раҳим аст. Силатур-раҳим пайваст кардани алоқаи хешовандӣ. Ҳар касе ки аз як раҳим ба дунё омадааст ё инки ба раҳими ӯ мутааллиқ аст, инҳо хешовандон аст. Инҳо баъд падару модар аст.